ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салому алайкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватанони гиромӣ. Бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси маркази амалсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон, ба забони русӣ коордиатсион Центр защиты и адаптатсии мигрантов. Дӯстони азиз, мисли ҳар вақта бо шумо дар мавзӯи муҳоҷират суҳбат хоҳем кард ва имрӯз ба якчанд саволое ки шумо дар видеои охироне ки дар канали ман чоп шуда буд дар комментариёш нависед, якчанд саволоро интихоб кардем ва ба ин савол ҷавоб хоҳам гуфт. Дӯстони азиз, пеш аз он ки ба саволотон ҷавоб диҳам, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба канали ман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед ва ин барномаро ба дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ки шумо аз он истифода мебаред ёки пахш намоед, падилица намоед, то дигар бародарон, ҳамватанон, дӯстон тавонанд ин барномаро тамошо кунанд. дӯстони азиз, имрӯз дар рӯзи арафаи иди Саиди Қурбон ҳастем. Ҳама дар ташвиш ҳастанд ба иди Саиди Қурбон тайёрӣ дида истоданд. Барои ҳамин аз фурсат истифода бурда ҳамаи шуморонро бо фарорасии иди Саиди Қурбон табрик ва муборакбод мегӯям. ба ҳар яки шумо сарбаландӣ, ризқи рӯзии фаровон ва имкони комил орзумандам. Дӯстони азиз, ид муборак бошад. Дӯстони азиз, ва гуфтанӣ ҳастам ки дар ин рӯзо касе ки дар шаҳрҳои Федератсияи Россия мебошад, медонед ки дар рӯзҳои ид аз тарафи кормандони милиса бисёр назорат сахт ва ҷиддӣ карда мешавад ва хусусан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ки дар куҷо бисёртар намояндаҳои гӯем ки одамое ки ҷамъ мешаванд ки иди Қурбонро ҷашн гирифтанӣ мешаванд. Барои ҳамин касе ки ба намоз меравад, иди Қурбон меравад, ягон маъракое меред, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳуҷҷатҳои худро бо худ гардонед, буду бошатонро гӯем ки дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед, то нисбати шумо ягон аз тарафи кормандони пулис ягон савол пайдо нашавад ва шуморо бо ҳар баҳона ба шуъбаи пулис бурда ба ҷавобгарии маъмурӣ накашанд. Дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем ба канали телеграми ман чоп шавед. Дар ҳамин комментарий ман баъд ссилкаи телеграмро мемонам, обуна шавед, чунки дар телеграмам ба забони русия ҳам бошад хабарҳо ба оиди муҳоҷиратро чоп мекунем. вақтҳои охир ба мо бародаро савол метиҳанд, ба саволошон ҷавоб дода дар он телеграм ҷо мекунем. марҳамат, ба канали телеграми ман обуна шавед ва ба дар вконтакте ҳам обуна шавед, ба ман дӯстӣ равон кунед, то ман шуморо ба дӯстӣ қабул кунам, чунки дар вконтакте ҳам маълумот дар бораи муҳоҷират чоп карда истодам. ва мегузарем ба саволу ҷавоб. тамошои бо ники Маҳмади Тауров мепурсад: барои ду штраф виезма маҳкам карданд. Падару модарам граждани РФ. Мешавад виезма ҳуй карданд. Худам дар Тоҷикистон мебошам. Маҳмадӣ аввал муайян карданд дар кор ки кай ва дар асоси кадом мода нисбати шумо визи шуморо маҳкам карда бошад. Агар дар асоси ду штраф бошад, шояд дар асоси банди 4 моддаи 26 қонуни федералии зери рақами 114 нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия ворид карда бошад. ба маълумоти шумо мерасонам ки аз рӯзе ки шумо огоҳ шудед ки нисбати шумо қарор дар бораи манъи ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шудааст, шумо 3 моҳ вақт доред ки бо ариза ба суд оиди бекор кардани ин қарор муроҷиат кунед. ҳамаи ин ҳолатҳоро ба инобат гиред. агар гӯем ки нав огоҳ шуда бошед, худатон дар Тоҷикистон бошед, метавонед ба ягон юрист ёки ба ягон адвокат ёки ба ягон шахсе ки шумо хоҳед ки ҳуқуқҳои шуморо дар суд намояндагӣ кунед, як ваколатнома рӯй мекунед. не ки як шарти асосӣ ки он шахсе ки шуморо дар суд намояндагӣ мекунад бояд маълумоти олии ҳуқуқӣ дошта бошад. тамошои бо ники Халид Валид мепурсад: штрафи налог административӣ мешавад? агарчи супорида бошӣ, ягон зарар дорад? ман РВП дорам, официально кор намекардам. ровно 1 сол шуд уведомление супоридам. справкаи СНДФЛ-кати. имсол госуслуга ҳуй кардам, дар номам штраф омада. за что не вовремя подали декларацию? Халид, нобаста аз он ки шуморо барои насупордани андоз ёки барои сари вақт декларатсияро насупордан ҳамин ки шуморо ҷарима карда бошад,
ин ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҳисоб меравад. ҳушёр бошед, шумо читане ки менависед рвп доред. рвп агар дар 1 сол ёки дар 3 сол шумо 2 ва зиёда ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир намоед, имконияте ҳаст ки нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан бар ҳудуди Федератсияи Россия қабул намоянд ва рвп шуморо бекор кунанд. Барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҳама уведомления, декларатсия ҳамашро сари вақт супоред. Новобаста аз он ки шумо штрафро пардохт кардаед ё не, ин аллакай ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ содир мешавад ва нисбати шумо чораҳои ҷиддитар бинанд. тамошобини навбатӣ бо номи Баҳром мепурсад: писари ноболиғи манро гаӣ штраф карданд, барои пешиходро бо велӣ гузаштанд. Штрафашро дар куҷо бояд супорем? Гуфтанд ки имконияти депортатсия карданашам ҳаст. Онҳо рост мегӯянд? Нигоҳ кунед, вақте ки шуморо писари шуморо кормандони гаӣ штраф кард, нисбати писари шумо қарор дар бораи гӯем ки вайрон кардани қоидаи роҳ тартиб дода мешавад ва ба ӯ ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад ва ҳамун кормандони гаӣ ки писари шуморо штраф карданд, онҳо бояд ба писари шумо реквизитҳои бонкиро медоданд ё ин ки дар ҳамун қарор постановление о привлечении к административному правонарушению дар ҳамин протокол реквизитҳои бонк нависта мешавад. Бинед протоколро, дар протокол реквизитҳои бонк бояд нависта шуда бошад ва дилхоҳ бонк рафта ёки шуъбаи Сбербанк рафта метавонед ин штрафро пардохт намоед. ва ба саволи дуввуми шумо ки шумо дар куҷо гуфта истодед ки имконияти депорт кардани писарам ҳаст, ман як саволи дигарро мехонам, чунки ин савол ба дуюм саволи шумо монанд аст. Сумайя Хаимова мепурсад ки духтари ман 14сола регистратсия надорад, ҳама ҷода муроҷиат кардам, намешавад. Гуфтанд регистратсия монда, Тоҷикистон равам, омадам ба запрет мемонам. Ман худам документ дорам, патент по оказ кардагиам. Ноболиғоро запрет мемонанд? Рост мегӯянд? Ҳа, ин гап рост пешакӣ. Ин касам пурсида истоданд ки ноболиғоро запрет мемонанд ё не. Ин ба Баҳрома ба дуюм саволаш ҷавоб мешавад. Нигоҳ кунед, Сумайя, агар духтаратон 14сола бошад, ҳозир регистратсия набошад, шумо метавонед духтарчаатонро дар асоси фармони Президенти Федератсияи Россия зери рақами 1126 аз 30 декабри соли 24 ки 28 апрели соли 2025 муҳлати ин фармон то 10 сентябр дароз карда шудааст. Дар асоси ҳамин указ метавонед буду бошти духтарчаатонро дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ гардонед. Кормандони шуъбаи раёсати кор бо муҳоҷират вақте шумо дар асоси укази президент муроҷиат мекунед, ба шумо не гуфта наметавонанд. Агар шумо муроҷиат карда бошед гӯяд ки не духтарчата регистратсия наметавонед, бояд ҳатман граница гузарад, ин комилан гӯем ки талаботи ғайриқонунӣ мебошад, чунки дар асоси укази президент ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ки ҳозир дар ҳудуди Федератсияи Россия мебошад ва буду бошташ дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ мебошад, метавонад буду бошад қонунӣ гардонад. Ва ба дуюм саволи шумо ки оё ноболиғонро запрет мемонанд ё не, ва ин ҳам ба саволи Баҳром ки мепурсад ки гуфтанд ки имконияти депорт кардани кӯдак аст, кӯдак ноболиғ мебошад. дар ҳақиқатан ба қонунгузории Федератсияи Россия тағйироти илова ворид карда шудааст. Акнун метавонанд кӯдакҳои ноболиғ ки дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ зиндагӣ мекунанд, нисбатшон метавонанд қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул кунанд. То 1 январи соли 2025 кӯдаки ноболиғро видворение ёки запрет намезаданд. Акнун чунин имконият аст. Дар ҳамин ҷо як чизро қайд кардани ҳастам ки агар падару модари кӯдак дар ҳудуди Федератсияи Россия қонунӣ зиндагӣ кунанд, регистратсия дошта бошанд, патент дошта бошанд, аммо фарзандашон агар ғайриқонунӣ бошад ва нисбати фарзандашон қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда шавад, дар ҳамин ҳолат регистратсия ва патенти падару модарам бекор карда мешавад ва падару модарам бо ҳамроҳи фарзанди ноболиғшон аз ҳудуди Федератсияи Россия ихроҷ карда мешаванд.
ин хел намешавад ки фарзанди ноболиғро аз ҳудуди федератсия ихроҷ мекунанду падару модараш дар Россия мемонанд. Барои ҳамин кӯшиш кунедон ки ҳамин ки омадед ба ҳудуди федератсия Россия ворид шудед, буду боши худатонро қонунӣ кардед, буду боши фарзандони ноболиғтонам қонунӣ гардонед, регистратсия кунед. Агар асос барои дароз кардани регистратсияи фарзанди ноболиғатон бошад, ҳатман ҳамин ки ба ҳудуди федератсия Россия ворид шуд, регистратсия 3 моҳа кардед, дар муддати ҳамин 3 моҳ фарзанди ноболиғатонро аз ташхиси тиббӣ гузаронед ва картаи сабзак, яъне дактилоскопии изи ангуштони фарзанди ноболиғатон дар шӯъбаи расти кор бо муҳоҷират супорда яъне гузарода, картаи сабзро гиред, чунки бе картаи сабз шумо регистратсияи фарзанди ноболиғатонро дароз кардан наметавонед. Барои ҳамин, барои он ки буду бочи шумо ҳам падару модар дар ҳудуди федератсияи Россия қонунӣ бошаду ва нисбати шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди федератсияи Россия қабул накунад, буду бошти фарзандони ноболиғтонам дар ҳудуди федератсияи Россия қонунӣ гардонед. Меҳрона Қудусова мепурсад: ҳамин хел қонун ҳаст ки барои мигратсиони карта дополнительный печать мекунам? Ман имрӯз МВД рафтам, гуфтанд намекунем, фақат одамони Евроазия мекунанд. Ҳамин гап рост аст? Илтимос ҷавоб диҳед. Меҳрона мувофиқи моддаи 5 Қонуни федералии зери рақами 115 оиди вазъи ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷ дар Федератсияи Россия, вақте шумо регистратсиятонро дароз мекунед, вақте шумо фарз кардем ба ҳудуди Федератсияи Россия омадед, регистратсия 3 моҳа кардед ва баъд аз он ки вақте регистратсия 3 моҳатон тамом мешавад, бо регистратсиятонро дароз мекунед, новобаста ба кадом муҳлат, 1 моҳ ба 1 моҳ ба ним сол ба 1 сол ба, дар пишти мигратсиони картатон бояд кормандони шӯъбаи расияти кор бо муҳоҷират муҳр печат зананд ва дар ин печат менависанд ки регистратсияи шумо то кадом муҳлат дароз карда шудааст. Дар ҳолате ки агар шумо регистратсиятонро дароз кунеду дар пишти мигратсиони картатон чунин печат набошад, регистратсияи шумо ғайриқонунӣ ҳисоб карда мешавад. Барои ҳамин ҳатман ба ҳама шаҳрвандон дахл дод, вақте шумо регистратсиятонро дароз мекунед, дар пишти мигратсиони картатон печат занед. Вақте шумо мегӯед кормандони шӯъбаи расияти кор бо муҳоҷирати минтақатон инспектор ва мегӯяд ки не, мо ҳозир печат намезанем, ин комилан ҷавоби нодуруст ва ғалат аст, чунки қонунгузорӣ инро талаб мекунад. Саволи навбатӣ ки тамошои бо ники Имрон навистааст чунин мебошад: ман ВНЖ дорам, штраф дорам, барои уведомление 48 сола шудам, да 45-солагӣ алиш накардам, намедонистам, бо штраф мекунанд, чӣ кор кунам? Дар Санкт-Петербург. Шумо агар вид на жительство дошта бошед ва 48 сола шуда бошед, дар 45-солагиатон агар вид на жительстворо иваз накарда бошед, агар ҳозир равед ариза нависед барои иваз намудани вид на жительство, шуморо боз ба ҷавобгарии маъмурӣ мекашанд ва шуморо ҷарима мекунанд. Ҷаримааш аз 2 то 5 ҳазор рубл мебошад ва пас аз пардохт намудани ҷарима вид на жительство шуморо иваз мекунанд. Ҳатман иваз намоед, чунки агар ҳозир бинем шумо 45 сола шудеду вида иваз накардед, вид на жительство шумо аллакай эътибори худашро гум кардааст. Саволи навбатӣ: ман гражданини РФ, чӣ хел зану фарзандамро регистратсия яксола кунам? Пропискаи ман доимӣ, но дигар област, худам дар Москва, ҳаминҷа регистратсия карда мешавад? Бале, мешавад. Шумо зану ва фарзандони ноболиғатонро дар ҳамон адрес ки онҳо зиндагӣ мекунанд бояд регистратсия кунед. Регистратсияро соҳиби хона мекунад. Соҳиби хона ё ки шахсе ки шаҳрвандии Федератсияи Россия дорад ё ки вид на жительство дорад ва дар ҳамин суроға регистратсияи доимӣ дорад. Соҳиби хона ё ки шахсе ки дар ҳамин суроға регистратсияи доимӣ дорад метавонад ҳамсар ва фарзандони шуморо дар ҳамин суроға дар шаҳри Москва регистратсия яксола кунад. Фаридун Хусейнов мепурсад: ман гражданини Россия, фарзандонам гражданини Тоҷикистон, якто фарзандам 7 сола имсол бояд мактаб равад. Агар биёяд ба Россия ба мактаб қабул мекунанд, агар забони русиё надонад ё не? Илтимос ҷавоб медодед. Фаридун, якумаш ки агар фарзандатон забони русиро надонад,
ӯро ҳарчи зудтар ба ҳудуди Федератсияи Россия биёред. Ҳоло вақт ҳаст, 3 моҳ ӯ бояд курс мехонад, забони русиро камтар ёд мегирад. Агар синфи 1 равад, синфи 1 равад. Чӣ тавре ки мо медонем, ҳозир вазорати маорифи Федератсияи Россия барои шаҳрвандони хориҷӣ ки дар мактабҳои Федератсияи Россия таҳсил мекунанд имтиҳон мегирад, яъне имтиҳон мегирад, сатҳи дониши забони онҳоро медонад. шаҳрвандони ноболиғи синфи 1 мераванд, бо онҳо фақат суҳбат мекунанд, сатҳи дониши забони русиро онҳоро муайян мекунанд. Барои ҳамин ҳарчи зудтар биёред, дар муддати 1 моҳ 2 моҳ кӯдаки майда тез забони русиро ёд мегирад ва дар вақти суҳбат сатҳи дониши забони русиро муайян мекунад. Агар гап задан тонад ба забони русӣ, гӯем ки ӯро ба синфи 1 ҳатман қабул мекунанд. Барои ҳамин ҳоло вақт доред то 1 сентябра, гӯем ки умуман то 1 августа 2 моҳ ҳаст, барои ки то 1 август ё ки то 2 августа ҳуҷҷат қабул мекунанд барои мактаби синфи 1 гирифтан. Барои ҳамин оварда курс ба монед забони русиро ёд гирад ва то ӯро ба синфи 1 қабул кунанд. Агар забони русиро умуман надонад, ба мактаб қабул намекунанд то забони русия ёд нагирад. Саволи навбатӣ: ман да 1 сол 3 штраф кардам, метавонам ба МВЖ падават кунам? Основани диплом коллеҷ хонда будам. Нигоҳ кунед дӯстам, шумо ки агар дипломи коллеҷ дошта бошед, дипломи коллеҷ асос барои супордани ҳуҷҷат барои гирифтани ВНЖ ё ки шаҳрвандии Федератсияи Россия шудан наметавонед. Шумо бояд дипломи яке аз донишгоҳҳои олии давлатии Федератсияи Россияро медоштед. Дар ин ҳолат шумо метавонестед ҳуҷҷатҳоро ба РВП Витнеша ё ки шаҳрвандии Федератсияи Россия супоред. Агар 3 штраф дошта бошед, имконияте ҳаст ки нисбат шумо қарор дар бораи маъни ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Россия қабул карда мешавад. Фарзона мепурсад: шавҳарам патент дорад, официально кор мекунад. 15 июл регистратсия тамом мешавад, патенташам тамом мешавад. Ман граждани РФ мебошам, ба наздикии Тоҷикистон меравам. Ман метавонам пешакӣ регистратсия кунам ё не? Ҳамин роҳаша фаҳмонед, чӣ хел регистратсия кунам? Ман 1 сол пеш 1 сола регистратсия карда будам, пасан регистратсия дорам. Шумо метавонед ҳамсаратонро регистратсия 1 сола кунед, баъд аз он ба Тоҷикистон сафар кунед. Аввал регистратсия 1 сола кунед, баъд аз он ҳудуди Федератсияи Россияро тарк кунед. Чӣ тавре ки шумо 1 сол пеш, чӣ мана шумо дар саволтон менависед ки 1 сол пеш ман 1 сола регистратсия карда будам, ҳамин тавр бо ҳама ҳуҷҷатҳоро ҷамъ карда, ҳамин тавр бо регистратсия 1 сола мекунед шавҳаратонро. кӯшиш кунед ки муҳлати регистратсияи шавҳаратон тамом нашуда, шумо аллакай боз регистратсияшро ба муҳлати 1 сол дароз кунед. То што шумо шаҳрванди Федератсияи Россия мебошед ва регистратсияи доимӣ доред, ин аллакай асос барои он мешавад ки шумо метавонед регистратсияи шавҳаратонро ба 1 сол дароз кунед. Ва тамошобини дигар бо ники Радуга мепурсад, дар супордани гражданства ННН мепурсанд. Дар бисёр ҳолатҳо ҳарчанд ки қонунгузорӣ инро талаб намекунад, аммо дар бисёр ҳолатҳо инспекторое ки аз шумо ҳуҷҷат қабул мекунанд барои шаҳрвандӣ, аз шумо ННН ва СНИЛСро талаб мекунанд. Дар бисёр ҳолатҳо вақтҳои охир агар ННН ва СНИЛС надошта бошед, ҳаминро асос карда ҳуҷҷатҳоро қабул накарда истодаанд. дӯстони азиз, ин буд саволи охирон. аз ҳаматон хоҳиш мекунам дӯстони азиз, касе ки ба саволаш ҷавоб нагирифт ё ки ягон савол дорад, марҳамат саволотонро дар зери ҳамин комментарий нависед. кӯшиш мекунам дар паго ё ки баъд аз ид боз ҳам хел видеои кӯтоҳ карда ба саволотон ҷавоб диҳем. чӣ тавре ки дар пахши мустақими охирон гуфта будем, аз сабаб ки пахшҳои мустақими ман, гӯем ки дар пахши мустақим одам кам даромадааст, просмотрҳо кам шуда истодааст, пахшҳои мустақимро кӯшиш мекунем кам кунем, дар 1 ҳафта 1 бор ё ки дар 2 ҳафта 1 бор ва бисёртар ҳамхел видео карда бо шумо бо тариқи видео ҳамсуҳбат мешавем ва ба саволоти шумо ҷавоб медиҳем. дӯстони саволотонро дар зери ҳамин комментарий нависед ё ин ки ба WhatsApp ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шуда саволотонро нависед. аз ҳаматон хоҳиш мекунам дӯстони азиз, ба канали ман обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали телеграми ман обуна шавед. То боздид дӯстони азиз,
дар барномаи оянда ва дар охири барнома боз як бор дига ҳамаи шуморо бо фарорасии иди саиди қурбон табрик ва муборакбод мегӯям. дӯстони азиз, ҳама вақт дар куҷое ки набошед сарбаланд бошед ва аз тоҷик ва мусулмон буданатон фахр намоед. То боздид дар барномаи оянда.